кишоварзони ноҳияи дӯстӣ бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ба кишти помадона сурат бахшида талошбарон доранд ки дар муддати оптималӣ кишти помадонаро мувофиқи дурнамо амалӣ намоянд. бинобар иттилои масъулини раёсати кишоварзии ноҳия бояд дар майдони 7790 гектар кишти помадона гузаронанд. айни ҳол дар ҳамаи ҷамъиятҳои деҳотии ноҳия дар хоҷагиҳои пахтакор кишти помадона бомаром идома дорад. хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонов яке аз хоҷагиҳои калонтарин ба шумор рафта дорои 625 гектар замини корами обӣ мебошад. мувофиқи дурнамо бояд дар майдони 350 гектар кишти помадонаро баромонанд. дар хоҷагии кишт бомаром идома дошта 4 адад тухмипошак ва техникаи зарурӣ омодаи кор мебошад. то имрӯз майдони зиёда аз 100 гектар кишт карда шуда дар ин самт кор бомаром идома дорад. барои гирифтани ҳосили баланди пахта хоҷагидорон бо тавсияи олимону мутахассисони соҳа аз навъҳои тухмии флеш, эдеса, мая истифода мебаранд, зеро таҷрибаи деҳқонон нишон дод ки ин навъи тухмиҳо ба иқлими заминҳои хоҷагӣ мутобиқ ва гармдӯст буда ҳосили дилхоҳ низ медиҳад. имсол интизори онро доранд ки аз ин навъи тухмиҳо ҳосили хуб ба даст оварда барои гирифтани тухмии хусифат заминаи боэътимод гузоранд, то ин ки хоҷагиҳои пахтакори ноҳия ва балки берун аз онро бо чигити тухмии хусифати истеҳсоли ватанӣ таъмин намоянд. чуне ки шумо аз навъро мебинед, дар хоҷагии мазкур кишти помадона бо сурат идома дорад. имсол хоҷагидорон ният доранд ки дар майдони 350 гектар кишти помадона гузаронанд. айни ҳол дар ҳудуди хоҷагӣ зиёда аз 4 адад техникаи соҳавӣ аз тухмипошакҳо омодаи кор буда ният доранд ки дар муҳлати оптималӣ кишти помадонаро ба анҷом расонанд. барои расидан ба ин ҳадаф дар хоҷагӣ техника тухмии хусифат пурра таъмин аст ва боварии комил доранд ки дар муҳлати оптималӣ аз иҷрои дурнамои пешбинишуда бо сарбаландӣ мебароянд. хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Эргаш Султонов яке аз хоҷагиҳои серсоҳа маҳсуб ёфта на танҳо дар соҳаи пахтакорӣ, балки дар соҳаи сабзавоткорӣ, ғаллакорӣ таҷрибаи зиёд доранд. саҳмдорони хоҷагӣ ҳар як қита заминро самараноку оқилона истифода бурда, то ин ки аз як замин 3-4 ҳосил ба даст оварда дар фаровонии бозори истеъмолӣ ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. хоҷагидорон имсол дар майдони 35 гектар кишти сабзавотро амалӣ намуданд ки 7 гектари онро пиёзи барвақтӣ, 5 гектар карам, 6 гектар полезӣ, 2 гектар сабзӣ ва дар майдони 2 гектар гармхонаҳои мавсимӣ ташкил намуда дар онҳо парвариши помидору бодиринг ва қаламфурӯи ширинро баромондаанд. мушоҳидаҳо нишон дод ки хоҷагидорон дар парвариши сабзавоти барвақтӣ дар коркарди он аз омилҳои агротехникии самаранок истифода бурда, то ин ки ҳосили дилхоҳи хешро ба даст биёранд. дар хоҷагии нашунамои пиёз барало мушоҳида гардида интизори онро доранд ки дар охирҳои моҳи апрел ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ намоянд. дар хоҷагии Эргаш Султонов саҳмдорон дар кишт ва парвариши зироатҳои кишоварзӣ аз агротехникаи муосир пеш аз ҳама кишти зери плёнка истифода бурда, зеро ин усули кишт аз манфиат холӣ набуда марди деҳқон метавонад аз дони киштааш ҳосили дилхоҳ ба даст биёрад. дар он заминҳое ки кишти зери плёнкаи полезӣ гузаронида шудааст, айни ҳол нашунамои тарбуз ва ҳандалак бар ало мушоҳида мерасад ки ин аз таҷрибаи деҳқонони хоҷагӣ дар кишт ва парвариши зироатҳои барвақтӣ далолат медиҳад. мавриди зикр аст ки дар хоҷагии мазкур ҳамасола дар майдони 2 гектар гармхонаҳои мавсимӣ фаъолият намуда, дар ин гармхонаҳо парвариши қаламфурӯи ширин, помидор, бодиринг баром монда мешавад. айни ҳол нашунамои ин навъи сабзавот бар ало мушоҳида гардида саҳмдорони хоҷагӣ бо обмонӣ, ғизодиӣ мувофиқи қоидаҳои агротехникӣ машғул буда, имсол низ умед бар он доранд ки аввалин шуда бозорҳои дохил ва беруни кишварро бо сабзавоти барвақтӣ тару тоза таъмин намоянд. умуман кишоварзони ноҳияи дӯстӣ ҳар як қита заминро самараноку оқилона истифода бурда, то ин ки аз як замин то 3-4 ҳосил ба даст оварда, на танҳо дар фаровонии бозори истеъмолӣ, балки дар баландбардоштани истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ саҳми худро гузошта, бештари онро ба содирот равона намуда, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. имрӯзҳо дар хоҷагӣ нашунамои зироатҳои кишоварзӣ бар ало мушоҳида мегардад. умед доранд ки истеҳсоли ҳама гуна зироатҳои кишоварзиро баланд бардошта, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. холимуроди ниёзӣ, ғаюр шоҳимардон, намузали Эргаш,
برای برنامه اخبار از ناحیه دوستی